дар ҷамъоварии ҳамин соҳибкор ҷамъахон ҷабборов ҳузур дорем. ҷамъахон яке аз бачаҳое мебошад, ки беҳад агрономи пуртаҷриба мебошад. вай ҳамчун селексионер шинохта шудааст дар ҳамин ҷамоати мо, ки фақат намудҳои нави растанӣ, наботот, парвариш кардани мисол аз нуғҷабандии меваҳо сар карда то ҳамин растаниҳои техникӣ, яъне картошка, пиёз, сабзӣ, намудҳои навша пешкаши халқ мекунад, ки ҳамчун селексионер шинохта шудааст. хеле ки дидестен аллакай ҳосилнокии пиёзаш ба 70-80 центнерер астяд, ки тамоми бозорҳои маркази шаҳри Кӯло Душанберо ба сабзавотҳои тару тозааш таъмин мекунад ва ҷамъахон беҳад бачаи хуб мебошад ва дар ҳамаи ҳамин шикамби ятимо, маюбо, оилаҳои камбизоатро сер мекардаги якай ҷамъахон мебошад, ки дар тамоми ид, ҳамин идҳои миллӣ, яъне иди Қурбон, иди Рамазон, аз ҳисоби хазинаи худаш ба беморро, ба ятимо ҳамчун кӯмак картошка, пиёз, равғани растанӣ, чӣ хеле ки дидестен, сари вақт таъмин мекунад, ки ин фарду худо хоҳад ид аст баъди чанд рӯзе аллакай ба ятимхонаҳо, ба маъюбо кӯмаки худша расондагӣ аст. ҷамъахон бисёр бачаи хуб мебошад. аз деҳаи гулзорам ки бошад, лекин таҷрибаи кории бойро аз падараш гирифта шудааст, ки падараш дар мактаби Глобосити ҳамчун роҳбари мактаб кор мекунад. Таҷрибаи бойро аз ҳамин падараш гирифтагӣ аст ва доим насиҳатҳои падараша гӯш мекунад ҳама вақт. имрӯз дар байни мо ҳам набоша ба курорт рафтагиай аз ҳисоби мисол шароитош нағз буданд, ба давлати Олмон ҳамчун одих рафтагиай ба ҳамроҳи додараш Рӯзихон ба одих рафтагиай. худо хоҳад баъди чанд рӯзе худо хоҳад бо насиб боша бо мебинем, ки ин ҳамаи ҳамин бригадир коргарои ҳамон якай ҷумъахон мебошад.